ассалому алайкум бинандагони азизи канали оянда. Чӣ гуне ки ба шумо ваъда дода будам, тарзи сохтани ваздушни шаҳр ва сар додани онро ба шумо нишон медиҳам ва худам шахсан месозам. Шукронаи худо ки имрӯз имконият даст дод то ин ки тарзи сохтан ва сар додани пуфаки ҳавоӣ ё ин ки ваздушни шаҳрро ба навор гирифта пешкаши шумо кунам. Ба шумо тамошои бо фароғатро орзумандам. барои сохтани ваздушни шаҳр ба мо он қадар чизи зиёд лозим нест. Ман аз он чизҳое истифода бурдам ки дар шароити хона мавҷуд ҳастанд. Шумо низ метавонед аз он истифода баред ва бе сарфи зиёдатии маблағ дар шароити хона ваздушни шаҳр созед. Ман аз чунин пакетҳои хурд истифода бурдаам ки барои сохтани чунин як пуфаки ҳавоӣ 9 то чунин адад ба мо лозим меояд. аз сабабе ки ман 6 тои онро барвақт пайваст намуда будам, айни замон 3 тои дигарро пайваст мекунему халос. ҳамаи пакетҳоро андозагирӣ намуда буридем. Акнун навбат ба часпонидани онҳо ба қисми асосӣ расид. Пакетҳоро бо воситаи скотч маҳкам мекунем, яъне ба қисми асосӣ мечаспонем. айни замон бошад шари нимтайёрро чапагардон намуда қисмҳои зиёдатиро мебурем, яъне бояд вазни зиёдатиро аз шар тоза кунем. як бори дигар қисми дохилии шаҳрро аз назар гузаронида ҷойҳои сурох ва ноқисдоштаашро ислоҳ мекунем.
барои даврачаи даҳанааш шумо метавонед симро истифода баред ё ин ки ягон навдаро тарошида сар ба сар пайваст намуда ба шакли мувофиқ дароред. Ман аз ин усул истифода бурдаам. даврачаи мо низ омода гашт. Акнун мо метавонем онро ба шар пайваст намоем. пуфаки ҳавоӣ барои таҷриба ва парвоз омода гашт. Мо метавонем онро айни замон таҷриба гузаронем. барои манбаи парвоз намудани воздушни шар, яъне манбаи оташ, ман аз матои оби растваритель истифода бурдам.